вақте ки созишнома оиди ҳамкорӣ ба муҳоҷират баста мешавад, вақте ки аз Россия берун баромаданӣ мешавем, дар сартосари ҷумҳурӣ 90% шидагӣ буд. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз ва гиромиқадр, як ахбороти хуби дигара пешкаши шумо мегардонам. ҳатман дар видео лайк монен ва бо диққат тамошо кунед. аввалан дар ҳамин ҷа хотиррасон мекунам ба нафарҳое ки мехоҳанд бо мо ҳамроҳӣ кунанд. агар шумо бихоҳед ки соҳиби 61 дона падарка бишен, дар рақамҳое ки дар комментария закрипит кардагиай ватсапашда салом бинависонед, ҳамаи информатсия ба шумора мерава. ма дастгирии шумора интизорам. хоб, мавзӯи асосии имрӯзаи мо оиди ҷумҳурии Тоҷикистон бо Озарбойҷон созишнома дар соҳаи муҳоҷиратро имзо намуданд. дар ин мавзӯъ суҳбат мекунем. пас аз музокирот дар Боку, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон ва Озарбойҷон як созишномаи муҳими стратегиро ба имзо расониданд. зери ин санад кишвардорони Тоҷикистону Озарбойҷон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Илҳом Алиев имзо гузоштанд. дар ин бора дафтари матбуоти роҳбари давлат хабар медиҳад ва ҳамчунин гуфта мешавад ки дар умум 12 созишномаи нав миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Озарбойҷон баста шуд. яке аз созишномаҳое ки барои мардуми тоҷик муҳим мебошад соҳаи муҳоҷиратӣ мебошад. вақте ки созишнома оиди ҳамкорӣ ба муҳоҷират баста мешавад, махсус мегирем агар ҷумҳурии Тоҷикистон бо Федератсияи Русия созишномаи муҳоҷиратӣ дорад, ба мисли и аз инҷа пас ҷумҳурии Тоҷикистон бо Озарбойҷон низ созишномаи муҳоҷиратӣ дорад ва ба имзо расониданд. яъне ки шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон барои муҳоҷират кардан дар Озарбойҷон ё барои кору фаъолият кардан дар Озарбойҷон иҷозат дода шуд, бигем хато намекунем, ва дар кадом бахшҳо, дар кадом соҳаҳо чӣ гуна кор кардан мумкин аст ё бо чӣ ҳуҷҷатҳо рафта кор дад омадан мумкин аст. оли дар ин бора боз нашрияи нав ки пайдо шуд, нашр шуд, ҳатман видео мекунем ва ба маълумоти шумо мерасонем. хушхабараш ҳамин ай бародарони азизу гиромиқадр ки айни ҳол ҷумҳурии Тоҷикистон бо Озарбойҷон аллакай созишномаи муҳоҷиратиро ба имзо расониданд. акнун дар ин мавзӯъ информатсияҳои нава интизор мешавем ва баъдан боз пешкаш мекунем. ва акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳои шумо. бо диққат бошед то ба саволҳои хутон ҷавоб бигиред. дар ҳамин ҷа як чизи дигара қайд карда мегзарам. агар нафарҳоеро ки ҳуҷҷатҳош тамом шидагӣ бошад, просроченӣ шидагӣ бошад ва бихоҳем ки аз Москва ба границаи Қазоқистон сафар кунед, шумо метавонед ки дар рақамҳои рӯи экран дар ватсапаш занг бизанед ё ки бинависонед аз номи ма, бо нархи арзон ба граница мебаратон. ё агар нафарҳое ки аз Питер бихоҳанд ки ба шаҳри Москва биёянд, ин гуна нақлиётҳоро ҳам ҳастанд ки аз Питер шуморо ба Москва меоранд. ҳатман бинависонед. як кас нависондаи салом акаи Сорбон. ман 3 моҳ мешавад дар Россия бе документ гаштаистам, ҳатто бе прописка. метавонам граница равам. пешакӣ раҳмат. дар ҳолате ки шумо бе документ мегарден ва бе патент бе прописка мегарден, вақте ки аз Россия берун баромаданӣ мешавем, дар ҳолати гузаштани аз таможни контрол, агар ки шуморо ягон ҳуҷҷат талаб накунанд ва пурсон нашаванд, бале озодона метавонед ки бигзаред. Юсуф нависондай. салом акаи Сорбон. дар телеграм чӣ навгониҳоай? мегуфти ҳамирам дар видеоҳот хуб мешид. хоб, дар телеграм мо чизоеро нашр мекунем ки ӯ чизоро дар ютуб партофта намешавад аз сабаби правилаҳои ютуб. як каси дигар нависондаи салом бародари азиз. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ба анҷом расид ё ин ки не? нақша чанд фоиз пур шудагиай? охирон боре ки аз ҷониби вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон информатсия нашр шудагӣ буд, нақшаи даъваткунӣ ба хизмат дар сартосари ҷумҳурӣ 90% шудагӣ буд. вале гуфта мешавад ки дар шаҳри Душанбе ё ки дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ё дар вилояти Хатлон аллакай нақша ба анҷом расидагӣ аст ва пирра бигирем агар рӯзи 27 май ба анҷом мерасад. худо хоста боша бо дар ин мавзӯъ видеои алоҳида мекунем баъдан. Мунаввар нависондай. ассалому алайкум акаи Сорбон. дар як видеотон оиди лату куб гуфтен агар ки ҳамин моддаҳое ки шумо қайд карден дар видеотон занам бизанӣ ё хоҳарам бизанӣ ё ягон хонагиёта бизанӣ, ҳамин моддаҳо мешавад ё ин ки не?
яъне ки мо тибқи қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон тибқи кодекси ҷиноӣ гап задем ва гуфтем ки аз моддаи 112 то моддаи 116 дар мавзӯъҳои латукуб кардан, азобу уқубат овардан ҳамин хеле чизо омадагӣ астай ва қонунгузорӣ махсус муқаррар кардагӣ нестай ки мисол ин моддаш барои ҳамсартай, ин моддаш барои бародартай, ин моддаш барои дигар. умуман лату куб кардан дар назди қонун ҷавобгарӣ дорад, новобаста аз ӯе ки вай кӣ ба ҳисоб меравад. Як каси дигар нависондаи салом акаи Сорбон. Оиди нархи навои билетҳо хела шид видео накардестӣ. Чӣ ба ҳамирам кам видео кун. Тра бисёртар ғарибо тамошо мекунанд. Чизи даркорие. Баъд як чизи дигар. Шумо авиакаса надоред акаҷон? Не бародари азиз, мутаассифона мо бо авиакасаҳо сару кор надорем ва дар мавзӯи нархи навои билетҳо бале дуруст қайд кардӣ. Хела вақтҳо шидагие ки мо видео накардесем ва агар ки хоҳишмандо боша боз видео мекунем, худо хоста бошад. Як каси дигар нависондаи салом бародари азиз ва гиромӣ қадр. Мегуфти оиди трудовой договор дар мавзӯи Яндекс таксӣ ва дастафкаҳо чӣ гап шидестай? Дар видеот хушрӯтар нафаҳмондӣ ҳамирам. Дар ин мавзӯъ ҳозир ҳеҷ чӣ гап нашидестай. Ман мисол овардам ки бисёре аз нафарое ки дар ҳар ҷо разнарабочӣ кор мекунанд, дар дастафка мақсад хачона ба қайд мегиранд, трудовой договор мекунанд бо ҳамонҷо, лекин дар асл дар уҷа кору фаъолият намекунанд мақсад. Ва гуфтам ки аз ҷониби Федератсияи Русия имкон ҳастай ки дар ҳамин мавзӯъҳорам рейдҳо ташкил шавад ва тафтиш кунанд. Ирам бигем ба монанди прописка ба ҳисоб меравад. Чхеле ки прописка дар як ҷо мекунед, шумо дар дигар ҷо зиндагӣ мекунед ва бояд тибқи қонун гирем дар ҷое ки прописка доред дар ҳамон ҷо зиндагӣ кунед. Ирам ҳамон хешидестай мумкин ягон рейдҳо ташкил кунанд. Гуфтем ба ҳамин хотир хотиррасон карда гап зада будем дар видеои гузашта ки бо эҳтиёт бошем дар ҳамин мавзӯъҳо. Хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.